Маънои ҳиҷрат таъсис додани давлати исломӣ аст, поягузории асли исломӣ аст. Ба ин маъни аст, барои гирехтан нестаи. Дар ин навбат дар баъзе ривоят омадааст 82 мард, аммо дар баъзе ривоёти дигар ҳазрати Аммор ибни Ёсирам ҳамроҳ карданд ба муҳоҷиро, гуфтанд 83 мард ва 18 зан азми сафари ҳабаша ихтиёр карданд. Худованд нигаҳшу дошт. Агар чанде ки мушрикҳои Қурайш ба ҳар роҳу васила мехостанд ки сад монеъ шаванд, аммо Худованд бисёр сафаршуна қалай гардонид, ки ҳамин ки ба соҳил расидан, ба бандар, як киштие будааст озими сафари ҳабаша, дар ҳамон киштӣ нишастанд, дигар мушрикҳо инҳоро дастгир карда натавонистанд. Аммо аз қафо ду шахси бисёр моҳиру кордона ба намояндагӣ фиристоданд: яке Амр ибни Ос ва дигаре Абдуллоҳ ибни Аби Рабиа. Ба намояндагӣ фиристоданд бо туҳфаҳо, гуфтанд: назди Наҷошӣ рав, назди сардори, яъне шоҳи Ҳабаша, ва ба ӯ ҳадияҳои моро бирасонеду хабар кунед, ки ин қавмҳои мо ҳастанд, ино аз оини мо ҳам безоранд, аз оини ту ҳам. Ба ҳар роҳу василае ки набошад, инҳоро пас бигардонед. Мо хавфи он дорем, ки шуморашон зиёд мешавад дар Ҳабаша. Амр ибни Ос ҳамроҳи Абдуллоҳ ибни Аби Рабиа ба Ҳабаша омаданд. Қабл аз ӯ ки бо Наҷошӣ мулоқот кунанд, Амр ибни Ос бисёр сиёсатмадор буд. Ин замонҳое буд, ки ҳоли ислом наоварда буд. Як рӯз пештар бо усқуфҳову патриархҳои насронии Ҳабаша мулоқот кард, бо касое ки бо шоҳ наздикӣ доштанд. Ҳадияву туҳфаҳошу дод, яъне ришвашу дод. Онҳоро қабул карданд, гуфтанд: фардо вақте шумо гап заде, мо ҳам пуштибонӣ мекунем. Яъне харид, як гурӯҳера ба тарафи худ моил сохт. Баъдан рӯзи дигар дар маҷлиси Наҷошӣ иддао карданд. Наҷоширам амр карда буд, ҳама 83 мард ҳама дар маҷлис ширкат доштанд. Гуфтанд, ки шоҳо, ин қавмҳои мо ҳастанд, ино бузургову бохирадои моро ҷоҳилу нодон мегуфтанд, худоҳои моро таъна мезаданд, нописандӣ нисбати мо мекарданд, дину диёнати падару ҷадду аҷдоди хешро фаромӯш карданд, ба дини трам ягон зарра майлу муҳаббат надоранд. Ино як дини нав ихтироъ кардаанд. Моро падарҳову амакҳову хешу ақрабои ҳамин ҷавонҳо фиристодиянд, ки то қафо гардонда боз ба Ҳиҷоз баремшон. Аз ҳамин хотир аз ту хоҳиш мекунем, ки пешниҳоду илтимоси мардуми Маккара рад накунӣ. Наҷошӣ бисёр шахси худотарси худоҷӯ буд. Шахси худотарси худоҷӯ ду тарафи масъаларо напурсида ҳеҷ вақт ҳукм намекунад. Суол кард ба муҳоҷирин, гуфт: чаро шумо ватани худтона тарк кардеду ба Ҳабаша омадед? Аз миёни муҳоҷирин сарваршон Ҷаъфар ибни Аби Толиб буд, акаи ҳазрати Алӣ. Ҷаъфар ибни Аби Толиб, ки бо номи Ҷаъфари Тайёр разияллоҳу анҳ машҳур аст, аз ҷош хест. Тасаввур кунед, ки писари Абу Толиб, писар амаки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, акаи ҳазрати Алӣ чӣ истеъдоде дошт. Ҳамин истеъдод аслан истеъдод худовандӣ мешавад, азалӣ мешавад, яъне аз насл ба насл мегузарад. Аз падару модари сафеҳу ҷоҳил фарзанди олим кам мебирояд. Баъзе ҷоҳилое ҳастанд, ки имкони хондан надоштанд, аммо зеҳну қувваи ҳофизаи қавӣ доранд. Аз ино албатта фарзандои донишманд мебирояд. Аммо ӯ касе ки кунзеҳн аст, модарам кунзеҳн боша, падарам кунзеҳн боша, аз ин падару модар дигар чӣ таваққӯъ мекунӣ, ки фарзанди хубу фарзанди солеҳ бирояд? Як бародар қисса кард, гуфт: як муаллими пединститут писарш овард, дар назди ман гузошт, гуфт: ҳамира бо хати арабӣ, бо хати алифбои ниёгон ошно кун. Як бачаи ҳамкурс бон қисса кард. 6 моҳ, мега, қатиш занозан кардам, ҳамин 28 ҳарфи арабиро ёд гирифта натунист. Баъд гуфт, падараш, мега, шикоят кард, ки ту чӣ хелира дарсаш додӣ, ки ҳечира намедона. Гуфтам, ки хафа наша, бародарҷон, ё ҳамин фарзанди ҳалолии ту нест, ё ту дар ҳам пединститут черес қати кор кардестӣ. Охи, ин қадар кун зеҳн. Ту чӣ хел дотсентиву фарзанда ди қадар кам зеҳн, ё мисли авлоди модараш рафтааст, модараш ҳами хел кам зеҳнай. Аями се кор холӣ нест. Ҷаъфарам фарзанди Абутолиб аст, охи бо мусулмон шудааст, Худованд ҳидояташ кардааст. Аз ҷош хез, гуфт: «Шоҳо, мо мардуми гумроҳ будем, мардуми куру нобино будем, аз ҳақиқат дур, ҳаққи ҳамдигарро мехӯрдем, бутҳои сангиро парастиш мекардем, ибодат мекардем». Шоҳо, гуфта, дар миёни мардуми аҳли китоб зиндагӣ мекунӣ, ҳоли парастиши бута надидай, ки хуни ҳайвони қурбониро мегиранд, бо дар сара фукияму, наъузу биллоҳ, худоҳошу мешаканд, ки ӯ ай хун сер шавад. Мо мардуме будем, ки мурдор мехӯрдем, ҳайвони мурдагиро мегирифтему мехӯрдем. Ҳамин мурдор худмурда дар назди насрониҳо ҳам ҳаром аст. Дар ҷаҳолат, дар гумроҳӣ падар духтароша зинда ба зинда дар гур мекард ва Худованд ба ҳоли мо тараҳҳум кард. Набии раҳмат Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалламро, ки аз миёни худи мост, шарафи насабаш назди мо ошкор аст, ҳақиқатгӯиш назмон ошкор аст, ба пайғамбарӣ мабъус кард ва ин пайғамбар чашмои моро боз кард, роҳи дуруста барои мо таълим дод. Аз ҷаҳолат, аз ҷавр, аз зулм, аз ҳаққи ҳамдигар хӯрдан, аз зиёну таарруз ба ҳамсояи бечораву оҷиз моро нигаҳ дошт. Мо хостем, ки тибқи фармудаҳои Худованд амал кунем, фақат ва фақат Аллоҳи Зулҷалола ибодат кунем, аммо қавмҳои мо моро нагузоштанд. Хостанд, ки ай сари нав боз бутпараст шавем, боз оташпарасту сангпараст шавем, боз ҳаққи мардумхӯр шавем, боз ҷоҳилу золим гардем, дар сурате ки Худованд моро аз ин манъ кардааст. Аз ин хотир ҳабиби Худо Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам ба мо тавсия кард. Гуфт: «Дар мулки Ҳабаша як подшоҳи бисёр бо адл доде зиндагӣ мекунад, шахси худотарс аст ва умед аст, ки Худои Таоло ӯра ҳидоят мекунад. Аз миёни тамоми подшоҳои олам ҳабиби Худо тура баргузид». Гуфт: «Ба мулки ҳамун подшоҳ равед, иншоалло ӯ намегузорад, ки золим дасти зулму тааррузу таъдии худа болои сари мазлум баланд кунад. Аз ҳамин хотир мамлакати тура ихтиёр карда омадем». Гуфт: «Дини шумо чӣ аст? Ин мардакон мегӯянд, дини нав ихтироъ кардаед. Дини шумо чӣ аст? Оё аз ҳамон китобе, ки ба пайғамбартон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам нозил шудааст, чизе доред?» Ҳазрати Ҷаъфар гуфт: «Бале», ва шурӯъ кард ба хондани сураи Марьям, аз ҳамон ояи аввалаш: коф ҳо ё айн син қоф. Ба чунон овози зебову ҷилодору гирое хон, ки Наҷошӣ ва тамоми усқуфҳое, ки нишаста буданд, баъзеҳоша ба ришва Амр ибни Ос харида буд, чунон гиристанд, ки Наҷошӣ ришаш ҳатто мега тар шуд. Вақте ки Ҷаъфар тиловатша тамом кард, ба Амр ибни Ос муроҷиат кард, гуфт: «Шумо мехоҳед, ки ман ҳамин бандаҳои Худоро, касоеро, ки Худои ягонаро парастиш мекунанд, ба шумо мушрикҳои малъини палуйд таслим кунам? Қасам ба Худо», гуфт, «ҳаргиз ба муродту намерасед. Бигире тӯҳфотуна, гум шаве», гуфт. Бисёр шарманда ва хиҷолатзада қафо гаштанд, аммо Амр ибни Ос дастбардор набуд. Ба рафиқаш, ба Абдулло гуфт: «Фардо», гуфт, «як пешниҳоди дигар дорам, ҳоли як масъалаи дигарро дар байн мепартом, ки аз 100 ҷоншу як ҷоншу халос намешавад». Абдулло ибни Аби Рабиа гуфт: «Тура ба Худо қасам, агар чанде дар дини мо ҳам ки набошанд, ино қавми мо ҳастанд, хешу ақрабомон ҳастанд, биё, нагӯи сухана». Гуфт: «Не, як ором бош, ман намехоҳам, ки сари паст аз уҳдаи кор нобаромада ба ватан баргардем». Рӯзи дигар боз субҳи зуд назди Наҷошӣ роҳ ёфт. Гуфт: «Барои хайру маъзур кардан омадам, ака». Гуфт: «Шоҳо, ин мардума ту намедонӣ, дар ҳаққи Исои писари Марьям бисёр суханҳои қабеҳ мегӯянд, суханҳои ношоиставу нодуруст мегӯянд». Наҷошӣ вақте ин сухана шунид, дар изтироб афтод. Исо алайҳиссалом пайғамбари Худо аст, охи хосатан ки ин мардуми насронӣ аксари кулаш, наъузу билло, ира Худову писари Худо мегӯянд. Аз ин хотир садошу кард, гуфт: «Биёрешон». Ҷаъфар пеш пеши қавм аз қафо бодир омадан, бечораҳо андаке даҳшат доштанд, ки чӣ воқеа шуда бошад. Наҷошӣ гуфт: шумо дар ҳаққи Исо алайҳиссалом чӣ сухан мегӯед? Гуфтанд: мо ҳамун суханеро мегӯем, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аз Аллоҳ ба мо расондааст ва Худованди мутаол дар ҳаққи пайғамбараш, дар ҳаққи Исо гуфт: аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим, иннама алмасиҳу Исо бну Марям расулуллоҳ ва калиматуҳу алқоҳа ило Марям ва рӯҳу минҳ фаомину биллаҳи ва расулиҳ. Алоя. Ин аст, ҷуз ин нест, ки Исо, Исои Масеҳ, пайғамбари Худост ва калимае аст, ки Худованди мутаол дар батни биби Марьям ӯро илқо кардааст ва рӯҳест, ки Худованд ӯро халқиш кардааст. Пас имон биёред ба Аллоҳ ва ба пайғамбарои Худо. Яъне гуфт: Исоро мо пайғамбари Худо медонем. Исо махлуқ аст, мақсад, наузу биллоҳ, Худованд фарзанд надора охи, наузу биллоҳ, мо махлуқа Худо намегем. Вақте ин сухана гуфт, Наҷошӣ як мушт дар замин зад бо ғазаб ва аз замин як чӯберо бардошт, гуфт: қасам ба Худо, байни он чизе, ки назди мо ҳаст аз Исо алайҳиссалом, ва байни и тавсияву и тавсифе, ки дар Қуръони муҳаммадӣ омадааст, миқдори ан ҳамин чӯб ҳатто фарқ нест, тафовут нест. Воқеан, гуфт, Исо алайҳиссалом пайғамбари Худо аст. Насрониҳо шишта буданд, муллоҳои насронӣ, ака аз подшоҳ метарсанд, ба ҳар ҳол байншу як фишфишу мишмиш шид. Гуфт: қасам ба Худо, агар ҳайҳӯй куне, агар наъраам ки бизане, ҳақиқати ҳол ҳами аст. Шайх Муҳаммади Ғазолии Мисрӣ, и ӯ Абу Ҳумид Муҳаммади Ғазолӣ нест, як муаррихи бисёр бузурги асри 20 аст, дар китоби маъруфаш Фиқҳу сира вақте ҳамиҷа чиз мекунад, шарҳ медиҳад, ки дар миёни насрониҳо тоифаҳое ҳастанд, ки ҳазрати Исо алайҳиссалома ҳамчун пайғамбари Худо медонанд, яъне ӯра фарзанди Худо намеган, наузу биллоҳ, Худо намеган, балки ҳамчун пайғамбари Худо қабул доранд. Бо номи арисиён маъруфу машҳур ҳастанд и тоифа. Ва Наҷошӣ, яъне ҳами Асҳама низ аз ҳамун тоифа будааст, яъне аз ҳамун касое будааст, ки ҳазрати Исо алайҳиссалома пайғамбари Худо медонистанд. Ман боре, ба фикрам, барои шумо гуфта будам, дар қатори и чор китоби Инҷиле, ки имрӯз дар миёни мардуми насронӣ маъруф ҳастанд, як инҷили дигаре ҳам аст бо номи Инҷили Барнаба. И Барнаба яке аз ҳавориҳои ҳазрати Исо буд ва баъзе аз ҳамин нусхаҳои ҳамин китоб мавҷуд аст, ки дар уҷа номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам Аҳмад навишта шудагӣ аст ва дар уҷа пайғамбар будани Исо алайҳиссалом сароҳатан омадааст ва дар ҳеҷ ҷош, наузу биллоҳ, ҳазрати Исоро писари Худо ё Худо нагуфтанд. Аз ҳамон хотир байни Наҷошӣ ва байни усқуфош як ихтилофе буд. Ва Наҷошӣ вақте ки аз Қуръон шунид, ки Исо алайҳиссалом пайғамбари Худо аст, гуфт: қасам ба Худо, ӯ сухане, ки Исо гуфтааст, ва ӯ сухане, ки Муҳаммад мегӯяд, байни ино миқдори ҳатто ҳамин чӯб тафовут нестай, ҳардаш як ҳастанд. Шахси ҳақталаб буд, ҳақҷӯ буд. Аз ин хотир буд, ки Худои таоло ин марди солиҳа ҳидоят кард ва ҳамин шахс мусалмон шуд, агарчанде Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама ба чашм надидааст. Ҳам қавмҳош, касое ҳамроҳш зиндагӣ мекарданд, аз як табақ ҳамроҳш нон мехӯрданд, баъзеш мусулмон нашуданд, дар ширку куфр рафтанд. Аммо Наҷошие, ки подшоҳи як мамлакат буд, Наҷошие, ки бо чашми сар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллама надидааст, фақат васфу сифати ӯра шунида буд, вақте ки Худои таоло ҳидоятш кард, ислом овард. Ва Наҷошӣ вақте ки вафот кард, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам аз Мадинаи Мунаввара намози ҷанозаша хонд, мусалмононро ҳамаро саф гиронд ва рӯ ба ҷониби Ҳабаша намози ҷанозаи Наҷоширо ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам хондааст. Худо раҳмату мағфираташ кунад. Бибинед, Наҷошӣ аслан шоҳ ҳам мегӯянд, шоҳ дар таърихи Эфиопия чанд таърихи чандин ҳазорсола дорад, садҳову ҳазорҳои хеле наҷошиҳо гузаштиянд. Аммо номи яке аз ҳамуно аз ҳама Ибни Абҷар дар таърих монд, ба хотири он ки мавриди ҳидояти Худо қарор гирифт ва нисбати мусалмоно, нисбати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам роҳи адл адолата пеш гирифт. Ин буд қиссаи муҳоҷиро. Ҳазрати имом Ҷаъфар, бибахшед, Ҷаъфар ибни Абу Толиб разияллоҳу анҳ муддати тӯлонӣ дар ҳамун Ҳабаша зиндагӣ кард то соли ҳафтуми ҳиҷрат. То соли ҳафтуми ҳиҷрат қариб муддати 15 сол дар Ҳабаша зиндагӣ кард. Аксари муҳоҷиро ҳамроҳаш буданд. Бисёр зиндагии мураффаҳу хуше доштанд ва мусалмонҳо ҳам ҷавонмарданд. Охи ҳама ҳар касе мусулмони ҳақиқӣ боша, воқеан ҷавонмард аст. Боре байни Наҷошӣ ва байни баъзе аз қавмҳо ҷангу ихтилоф воқеъ шуд. Ҳамун усқуфҳое ки наузу биллоҳ даъво мекарданд, ки Исо худост ё Исо алайҳиссалом писари худост, бар зидди Наҷошӣ шӯру валвала бардоштанд, мардума қоим сохтанд. Яъне як қиёми мусаллаҳона шуд ва дар ҳамин ҷанг 83 марди мусулмон шамшерҳоро гирифтанд, аз ҷониби Наҷошӣ бар зидди душманош ҷанг карданд ва Худованд ғалабаро насиби Наҷошӣ гардонд. Ва Наҷоширам дид, ки дар вақти тангии ё ҷавонмард бидиян, дастгирӣ карданд. Аз ҳамин хотир то охири лаҳза дастгирӣ ва кӯмаки бедареғи худа нисбати онҳо ҷорӣ сохта буд. Хуб, акн меоем Маккаи Мукаррама. Мусалмонҳо алҳамдулиллоҳ ҷоҳошона гирифтанд. Дар Макка фақат шахсое монданд, мисли Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки пуштибон доштанд, сахт аз онҳо дифоъ мекарданд, ё шахсое ки бечораҳо қудрати имконияти ҳиҷрат кардан надоштанд, баъзеш ғулом буданд, имкон надоштанд, ё шахсое ки исломи худшона пинҳон дошта буданд, касе намедонист, ки инҳо мусалмон ҳастанд. Дигар касе боқӣ намонда буд. Аз ин хотир ба ҳар роҳу васила ба ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фишору тазйиқҳо зиёд шуд. Ҳазрат ошкоро намозша мехонд, дар назди хонаи Каъба меомад ва ошкоро намоз мехонд. Аввал шахсе ки ба муқобилаш хест, Абулаҳаби амакаш буд. Бегонаҳо ҷуръат накарданд, аммо ин бадсиёли аблаҳ, фарзанди Абдулмуталлиб, бар зидди ҷияни худаш қиём кард. Бибинед, бегона ба бегона надорад коре, хеш аст ки дар пайи шикасти хеш аст. Бобо Афзали Кошонӣ мега, ки бегона ба бегона чӣ кор дора, ҳамин хеш аст, ки баъзе хешҳои ноқисалақл ҳастанд, ки дар пайи шикаст, дар пайи шарманда кардани хеши табори худшо мебурӯянд. Абулаҳаб ҳар ҷо ки ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам мерафт, аз қафош мерафт. Вақте ки мардума даъвати ислом мекард, и наъра мезад: «Бадгаҳар, таббаллак, Худованд ҳалокат куна», то ин ки Худованд дар ғазабаш ҷӯш кард ва ба ҳабибаш Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам сураи Таббата нозил кард: «Таббат яда аби лаҳаби ватаб». Ҳалок шуд ду дасти Абулаҳаб, ки бадбахт дастак зада бо гап мезад, ва ҳалок буд худи ӯ, мисли ҳамун беваҳои ҷанҷолӣ вори ҳар дасташ қати ҳамта дастак зада гап мезад. Аз ин бадгаҳари Абулаҳаб ҳалок шуд ҳар ду дасти Абулаҳаб ва ҳалок шуд худи ӯ. На фарзандош, на молу ҳоли ҷамъ овардааш дига ба додаш намерасанд. Аз ҳидояти худовандӣ ин бадгаҳар маҳрум шуд. «Саясла норан зата лаҳаб», зуд аст, ки дар оташи ҷонсӯзи ҷаҳаннам меандозумаш. Ва яке дигар аз бадсиголое, ки аз хеша ақрабои Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам буданд ва нисбати ӯ ҷавру зулма раво медиданд, зани Абулаҳаб Умми Ҷамил буд. Номи ин зани бадгаҳар Арво аст, Арво бинти Ҳарб ибни Умая, хоҳари Абу Суфён. Зани Абулаҳаб дар зулм, дар ҷавр аз шавҳари аҳмақи кофираш монданӣ надошт. Ҳамин қадар беваи шаттоҳи аблаҳе будааст, ки ба шаб хор ҷамъ мекардаасту дар назди дарвозаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хора мерехт, ки субҳ вақти ҳазрат барои хондани намоз ба масҷид биёяд, поҳош хунолуд шаванд. То ин дараҷаро аҳмақиро бибинед, то ин ки оқибатуламр Худованд зани ӯрам дар паҳлӯи шавҳараш дохил кард. Ва امرأته حمالة الحطب. ҳалок шуд занаш Уми Ҷамили малъуна, ки ҳезмкаш аст, яъне ҳезми ҷанҷолу фитнара дар байни мардум мекашад. Баъзе аз муфассиро, мутаассифона, вақти мо танг аст, мо ҳама ин тафсирҳоро гуфта наметонем. Баъзе аз муфассирон мегӯянд, ки ин фардо рӯзи қиёмат дар ҷаҳаннам ҳезм дар пишторааш мегира, меораву оташи Абуҷаҳли шавҳарша, оташи Абулаҳаба бо тезтару сариътар мекунад. Вақте ин беваи шатоҳ шунид ояи Қуръона, талхаш кафид, як санга дар дасташ гирифту ба ҷустуҷӯи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба сӯи хонаи Каъба шитобон омад. Омад аз шиддати ғазаб, бадгаҳар, мӯҳои сараш мисли думи хари зишт овезон, суроғ кард, ки Муҳаммад дар куҷо аст. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дар паҳлӯи Абубакри Сидиқ шиштааст. Худованд чашми шатоҳа кур кардааст, дида наметунад. Даъво дорад, ки ё Абубакр, дӯстат Муҳаммад куҷо аст? Ман шунидам, ки мара таънаву мазаммат кардааст, ба ҳамин санг дар даҳанаш мехоҳам бизанам. Ҳазрати худовандӣ чашмоша кур кардааст. Бо таҳдид кард, ки ё Абубакр, ба рафиқат бугӯ, ки манам ором наместам, манам шоири ба қувватам, ман метавонам дар ҷавоби шеър бигӯм. Аз ҷумла ҳамин шаб гуфт, як шеър ихтироъ кардам: музаммаман асайно ва амраҳу абайно ва динаҳу қалайно. Музаммам гуфта, ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ин хонасӯхтаҳо таъна мезаданд. Худованд Муҳаммадаш гуфтааст, аммо ин падарсӯхтаҳо музаммамаш мегуфтанд. Муҳаммад шахсе ки шоистаи ҳамду саност, аммо музаммам шахсе ки шоистаи мазаммат аст. Яъне ки музаммама мо исён кардем, бар зиддаш хестем ва амру фармони ӯра рад кардем ва бар зидди динаш душманӣ кардем. Ҳо, гуфт, хабараш ки ман шоири ба қувватам. Э, рут сиё, шоиро мурданд, ту шоир шудӣ? Ай кадом қавру лаҳад пайдо шудӣ? Аз шеъраш, аз сароидаҳои ин зани кофира ҳамин қадар дар таърих мондааст. Ҳаминам барои мазаммат, барои ҳамоқаташ собит шудан. Ва худованди мутаолам ба сазои амалаш ин зани шатоҳа расон. Дар баъзе кутуб омадааст, дар тафосир, вақте мегӯянд, мехост як пушта ҳезима аз кӯҳҳои Макка ба хонаш биёрад, нохост ҳамун банди ҳезум, ки аз лифи хурмо буд, аз пӯсти хурмо бофта шуда буд, аз дасташ раҳо хӯрд ва гулугираш кард, хафаш кард, ҷо ба ҷо зад, мурд. Аз ин хотир буд, ки худованд пешакӣ хабараш карда: ва امرأته حمالة الحطب фи ҷидиҳа ҳаблу мин масад. Ин сухани худованд беҳикмат аст. Дар гарданаш, гуфт, як ресмон аст аз лифи хурмо. Анаму ресмоне, ки аз лифи хурмо аст, ахир гулугориш кард, ҷо ба ҷо мурд. Ҳар касе ки бар зидди Худо, ҳар касе бар зидди пайғамбари Худо ва ҳабиби Худо, ҳар касе бар зидди дини Худо, бар зидди китоби Худо сухане гуфтааст, иншоалло Худованд дар ҳамин дунё хору залилаш мегардонад. Дидани он банд Аҳмадро расад, бар гулӯи баста ҳаблу мин масад. Дид дар пушти аёли Булаҳаб танг ҳезум, гуфт: ҳаммол алҳатаб. Исми ҳар чизе ту аз доно шунав, сирри рамзи аллиму ласмо шунав. Ҳар чизеро ки мехоҳӣ, аз доно бифаҳм, аз нодон чӣ мефаҳмӣ? Назди Мусо номи чӯбаш буд асо, назди Холиқ буд номаш аждаҳо. Ҳазрати Мусо дар дасташ чӯб, хиёл мекард, ки ин асо аст барои анаму подара рондан. Вақте ки Худои Таоло дар Қуръон пурсидаш, ки дар дастат чи аст, ё Мусо, гуфт: ҳия асоя атаваккау алайҳа ва аҳушу биҳа ғанами. Парвардигоро, гуфт, ин асои ман аст, ки монда шидам, дар ҳамин такя мекунам ва барои гӯспандакома баргои дарахтора мерезонам, ки бихӯранд. Аммо Худованд медонист, ки аждаҳо аст, дар вақти лозимӣ ба аждаҳо мубаддал мешавад. Назди Мусо Номи чӯбаш буд асо, назди Холиқ буд номаш аждаҳо. Он чи буд наздики мо номаш манӣ, назди Ҳақ буди ту киндан бо манӣ. Ӯ чизе ки мо оби манӣ гумонаш мекардем, Ҳақ субҳонаҳу ва таоло аллакай ӯра нақшакашӣ кардааст, сураткашиш кардааст. Ин ҳами ҷавони нозанини ҳозиру нозир, ки дар масҷид дар муқобили мо шиштааст, Худованд аллакай сурати шакли ира дар ҳамн дохили оби манӣ аллакай нақшакашӣ кардааст. Аз ин хотир буд, ки Худованд гуфт: «Фи ҷидиҳо ҳаблу мин масад». Дар гардани Уми Ҷамил як ресмонест аз банди хурмо, ки ахируламр аҷалша ба ҳамун ресмон метед, дар оташи ҷаҳаннам абадулобод месӯзанд. Писари бузургаш ӯ қадар ба падар тақлид намекард, Утба, аммо ҳамин Утайба, фарзанди хурдиш, шавҳари Уми Кулсум, бисёр падарсӯхта буд, бисёр падарсагу бадсигол буд. Баъди нозил шудани сураи «Ва наҷм», баъд аз он ки ҳатто мушрико ҳам дар ҷазаба гирифтор шуданд, сажда карданд, и падарсаг боре назди Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам омад, гуфт: «Эй Муҳаммад, ман ба «Ва наҷми изо ҳаво» кофирам, наузу биллоҳ». «Ва наҷм» и ҳами оя якуми сураи Наҷм аст. «Ман ба соҳиби «Сумма дано фатадалло» кофирам». Оятҳои сурара як як мехонаву мега: «Ман ба соҳиби ҳами кофирам, ман ба худои ҳами, наузу биллоҳ, кофирам». Ва аз гиребони Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гирифт. На ҳурмати хеша таборӣ кард, на ҳурмати хусурӣ кард, ки чандин муддат хусураш буд охи, на ҳурмати қавмдорӣ карди. Падарсаг, дар баъзе ривоят омадааст, ки хост бар рӯи Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам туф кунад, аммо шамол буд, шамол туфша гардон, дар рӯи худаш зад. Ҳазрат бисёр бо тамкин буд, гуфт: «Парвардигоро, яке аз сагони даргоҳта болои ҳамин мусаллат кун, ки саг бихӯраш. Ира сагвор зиндагӣ мекунад. Парвардигоро, луқмаи сагат бигардонаш». Дуо кардан ҳамо буда, иҷобат кардани Худованди Мутаол ҳамо. Дуои пайғамбаро бисёр муассир аст. Қасам ба Худо, агар дар ҳоли ғазаб пайғамбар ё дӯсти Худо дуо кунад, аз бомбоҳои атомӣ дида харобиовартар аст. То дили марди Худо номад ба дард, ҳеҷ қавмеро Худо расво накард. Баъди як ҳафта ба сафар баромаданд, ба Шом, ба сафари тиҷорӣ. Дар роҳ мерафтанд, ки дар як минтақае бо номи Зарқо нохост чашмшу ба шер афтод, як шери биёбонӣ. Утайба вақте ки шера дид, дар даҳшат ғалтид, гуфт: «Қасам ба Худо, и ҳамун дуое аст, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳаққам кардааст. Оли ҳамин шер мара медарона». Қадар таслияташ доданд, ки охи, мо аслиҳа дорем, чандин нафар ҳастем, ту чӣ қадар метарсӣ? Аммо шаб дига аз тарс хобаш намебурд. Дар байни қура гирифтан, хобаш кардан, дар гирдаш ду ҳалқа мардум, ҳамита давр давр хоб, дар байни қура монданаш, ки ту натарс, хоб кун. Ба амри Парвардигор шабона шер омад, аз болои мардум гузашт ва ҳамин бадгаҳара аз мӯи сараш гирифта, кашон кашон бурд. Иқа аз пош кашидан, ки зуршона расид қавм, кашид, бурдаш, дар байни бутҳо, дар пеши чашми қавмаш кафондаш ва хӯрдаш. И аз сазои ҳар падарсаг, ҳар падарсӯхтае, ки забони таарруза нисбати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам баланд кардааст. Мутаассифона, вақт тамом шуд. Иншоалло, ҳафтаи оянда аз ҳамин мавзее, ки суҳбати худа қатъ кардем, боз суҳбати ояндаро идома хоҳем дод. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Парвардигоро, дар ин соат, ки соати иҷобати дуоҳост, дар ин макони муқаддас, ки хонаи туст, дар ин рӯзи саиди шариф, ки афзалу саиди ҷамии айём аст, оҷизона дуо мекунем: Худовандо, дини мубини Муҳаммадиро худ муҳофазат кун, душманои ин дина хору залил гардон, касое ки бар зидди пайғамбари маҳбуби ту сухан мегӯянд, касое ки бар зидди Қуръони азимашан, китоби муқаддаси ту сухан мегӯянд. Худовандо, дар ҳамин дунё хору залилшон гардон, то барои душманони дигар намунаи ибрат бошанд. برحمتك يا أرحم. Парвардигор саодати дорайна насиб рӯзиш бигардонад. Дар ҳаққи бародарму Кароматулло доим шикоят мекунад, ки моро дар ҳамон берун ҷому мераса. Агар чанде ки айби хид шаёхӣ, агар барвақттар биёй, иншоалло дар ҳамин дурун дар сафи аввал ҳам ҷо меёбад. Дуо мекунем, ки Худованд ҷамеи муроду мақсудоша ҳосил гардонад ва Худованд меҳру маҳаббате ки дорад, бозам бештар зоитар бисозад. Дар ҳаққи Умарҷон, Умари Абдулазиз ва бародарошу ҳамкорош дуо мекунем, ки Парвардигор муроду мақсудоша ҳосил гардонаву дар касбу кораш баракат ато кунад ва рӯҳи падарша шоду масрур гардонад. Омин. Дар ҳаққи модари Сироҷиддин, ки модари тамоми ҷавонои ҳамин маҳаллаи Қазоқхон аст, дирӯз аз дунё гузашта, ба дуо мекунем: Парвардигоро, раҳмату мағфираташ кун ва Худовандо, дар ҷавори раҳмати хеш мустақарраш гардон. Дар ҳаққи Дилшодҷон, ки дар Русия ҳаст, ва ҳамчунин дар ҳаққи тамоми бародаромо, ки дар Русия баъзеш ба таълим машғуланд, баъзеш ба кору зиндагӣ машғул ҳастанд, дуо мекунем, ки Худованд аз ҷамии балову офот нигаҳбоншу бош ва солиму ғоним, бо обрӯву иззат бозгаштана барошу насиб рӯзӣ гардон. Як бародар гуфтааст: дар ҳаққи оилаи мо як дар оилаи мо як мушкилие ҳаст, дуо кунед, ки Худованд аз сарамон бардорад. Парвардигоро, ҷамеи мушкилоти мусалмононро ҳал гардон ва Худовандо, мусоадат фармо, ки ҳеҷ мусулмоне ба ҳеҷ мушкилие мувоҷеҳ шаванд, аммо ба хубӣ ҳал шавад тамоми мушкилотшон ва Парвардигоро, ҷамеи муроду мақсудомона ҳосил гардон. Агар ҳамин мушкилиҳо набошад, бисёр маст мешем, бачаҳо, бовар кунед. Агар ҳамин мушкилиҳо набошад, баъзе душвориҳо набошад, баъзе проблемаҳо набошад, бовар кунед, шояд одамое пайдо шаванд, ки наъузу биллоҳ, мисли Намруду Фиръавн даъвои худоӣ кунанд. Ака, ин мушкилиҳо ҳатмӣ ҳастанд, дар ҳаёт ҳамеша мешаванд, аммо аз Худо шумо талаб кунед, ки мушкилиҳоро ба хубӣ ҳал кунад, зеро баъзе мушкилиҳое ҳастанд, ки сабаби баланд шудани дараҷаву манзалати мусалмон мегардад. Як бародар гуфтааст: дар ҳаққи Россия будагиҳо дуо кунед. Дуо кардем, бозам дуо мекунем, ки Худованд аз ҷамеи бало офоти арзиву самовӣ нигаҳбоншу бош ва ба назди падару модару зану фарзанд бозгаштана барошу насиб. الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.